дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии Интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз дар меҳмонии мо гурӯҳи меҳвар ширкат доранд ва бо аксарияти ин бачаҳо шумо ошно ҳастем. хуб, умедворам ки имрӯз як бозии хубро ба намоиш хоҳанд гузошт ва ман баъди чанд сония шуморо бо аъзои ин тим ошно мекунам. фақат қаблан мехостам ки ба онҳое ки бо барномаи мо ҳамкорӣ мекунанд, саволҳои худро мефиристанд, хуб тамошо мекунанд ин барномаро, назарҳои худро менависанд, ба онҳо самимона изҳори сипос гӯям. ҳар ҳафта мо шумораи зиёди саволҳоро аз бинандаҳо мегирем. қисман онҳоро истифода мебарем, қисман дар санҷиш ҳастанд ва умедворам ки ин ҳафта низ шумораи саволҳои шумо зиёд хоҳад буд. саволҳои ҷолибро бинависен, манбаъро бинависен, ҳатман ҷавобро бинависен ва ҳамчунин хуб баъзе маълумоти дигарро дар ихтиёри мо гузоред. вақте савол мефиристед, умедворам ки ҳатман шумо ҷавобро менависед, манбаъро низ ҳамчунин қайд мекунед. хуб, баъзе лангарҳо ё пайвандҳоро дар ихтиёри мо мегузоред ва маълумоти иловагиро низ ҳамчунин. хуб, ман шуморо бо аъзои тими меҳвар шинос мекунам ва баъд ба бозӣ шурӯъ мекунем. дар ҳайати меҳвар имрӯз ширкат дорад Алишер Партобов, Олимшо Саидзод, Бахтовар Норов, Акобир Зикруллозода, Бахтовар Бобоҷонов ва сардори даста Сиёвуш Ҳабибов. хуб бачаҳо, ман кӯтоҳ шуморо бо қоидаҳои бозӣ ошно мекунам. як дақиқаи вақт пешниҳод мешавад, як дақиқа вақти иловагӣ дар оғози барнома дорем. хуб, вақте ки савол пешниҳод мешавад, саволҳои мо ягонташ аз 2-3 ҷумла зиёд нест. хуб, шумо дарҳол бинависен саволро. хуб, ду нафар як ҷумлаам ки агар бинависен, ин бисёр муҳим аст. ва вақте ки савол пешниҳод мешавад, як дақиқа вақт бароятон дар ин фосила фикр кунед. Капитан хоҳад гуфт ки кӣ бояд ҷавоб диҳад, фақат мо ҷавоби ӯро қабул мекунем, ҷавоб иваз намешавад ба ғайр аз баъзе ҳолатҳои истисноӣ. хуб, ва қоидаи аз ҳама асосии ин бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. барои шумо барор мехоҳам, марҳамат рақаби саволи аввалро маълум кунед. саволи рақами 2, таваҷҷӯҳ кунед ба савол. шояд шумо дар мавриди як зангулаи шомгоҳӣ маълумот дошта бошед ва воқеан ҳамин садои зангулаҳо буд як ҳудуди беш аз 1000 сол пештар дар аврупо роиҷ буд. барои мисол дар Англия то қариб охирҳои асри гузаштаам ҳамин зангулаи шом вуҷуд дошт ва зада мешуд. хуб, зимистон соати 8 ва 9 шом ва дар тобистон низ ҳамчунин. хуб, ва асосан дар ки зимистон ин зангула боиси кам шудани як ҳолат мешуд. боиси кам шудани кадом ҳолат мешуд? чаро зангула мезаданд соати 8-9? тасаввур кунед, аврупо зимистон соати 8-9 шом зангула зада мешуд. хуб, ва ҳамин чиз боиси кам шудани як ҳолат мешуд. боиси кам шудани кадом ҳолат мешуд? марҳамат, як дақиқа вақт доред, фикр кунед. не зангулаҳо ба дини насроният тааллуқ дорад. барои даъват кардани ҳамон намояндаҳошон, ибодаткунандаҳошон зангула мезаданд. чунки вай дер давом мекард дар зимистон соатҳои 8-9. шояд ки ҳамон ҳаводороне ки барои ибодат биёянд, ҳамон рӯз дер мешуд вақти ибодатшон ва ҳамон хотир шояд ки кам мешуд ҳамон намояндаҳое ки барои ибодат меомаданд. ягон пешниҳоди дигар бошад, ман қабул мекунам. пешниҳодам раста ҳисоби паррандаҳоро гуфтам.
ممکن برای نیست خیلی چله زنگوله رو وقتی که میزنن پرنده ها کم شدن این پرنده ها باید کم شدن چی میگردد میگه همون حالت باید کم شدن یک حالت میگه یک حالت ها و چی که فکرتون بگیم مثلا چند فکر خب پرنده ها من دیدم برای چی میزنن اساس عبادت همین شد برای عبادت بله پس یکم پیشنهاد دیگر باشد وقتی زمستان باشد زمستان ساعت 8 بنده 8 9 як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд маълумот сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад ташаккури зиёд барои саволи пурмуҳтаво ақидаҳо пешниҳодҳо зиёд шуда инҷа ду пешниҳод дорем яке барои паррандаҳо пешниҳод шуд ки барои яъне ки барои паррандаҳоро нобуд кардан албатта ки мо дигар пешниҳодам дорем и барои ибодат кардан буд чунки тибқи сарчашмаҳои таърихӣ дар аврупо то асрҳои 17-18 ин дини насронӣ бениҳоят нуфузи баланд дошт шояд ки ҳамун ҳаводоронашро даъват мекардан барои ибодат кардан чунки рӯзҳои зимистонӣ рӯзҳои кӯтоҳ буд аз сабабе ки ҳамун шояд як вақти муайян бояд ҳамун зангула садо медод аз сабабе ки соати 8-9 ин зангула садо медиҳад ҳамун ибодаткунандаҳо камтар мешуданд ва кам меомаданд ба калисо барои ибодат кардан хуб яъне ки ин зангула барои даъват ба ибодат буд бале ин ҷавобро қабул мекунем ин ҷавобро қабул мекунем ва бояд гӯем ки ҷавобе ки шумо пешниҳод кардаем ҷавоби дуруст набуд ин зангула боиси кам шудани ҳолатҳои сӯхтор мешуд яъне ки ин таҷриба беш аз 1000 сол пеш дар аврупо ҳам буд ва ҳатто дар англия то охирҳои асри гузашта низ мавҷуд будааст махсусан зимистон зангула мезаданд ба хотири чӣ кор кунанд яъне ба мардум ҳушдор медоданд ки оташро аловро дар каминҳо дар намедонам бухориҳо хомӯш кунанд ва бихобанд то боиси сар задани сӯхтор нашавад яъне ба ҳамин сабаб буд саволи рақами 9 таваҷҷӯҳ кунед ба савол бисёр аҷоиб аст ки ин саволам вобаста аст ба яке аз мавзӯъҳое ки дар дохили ин гурӯҳи саволҳое ки оли дар дасти ман ҳаст мавҷуд ҳаст хуб савол чунин аст ки ҷорҷ гордон байрон ҳамон чиро сипар ва шамшери бонувон гуфтааст чиро савол аз мирзо саид мирзоев аст ҷорҷ байрон ҳамон чиро сипар ва шамшери бонувон гуфтааст чиро як дақиқа вақт доред ки фикр кунед марҳамат خنده نیست خنده باید شهر خنده گریه میشه خیلی گریه خنده گریه میشه نه خیلی خنده خنده گریه میشه چیکار سپاه میتونه خاموشی طرف خاموشی خاموشی میشه سپر و شمشیر زیبوگی اکو همین خنده است سیپر خنده گریه میشه کسی باشه سیپر هم وقتی که مثلا جنگ نبود یا که منچی میشه خاموش که شد میشه سیپر هم خنده است به فکر همین چیز خنده ولی تبسم است میخندد خودش رو یکم جنجال میکند با همون محافظت میکند با همون یک خنده زیبا با غلبه میکند هجوم میکند یک تبسم زیبا بله شمشیر چی اگه مثلا این سپار شد شمشیر مثال گریه یک خنده زیبا میکند یک کس رو مفتون میکند با همین خیل باز یکم سخنی بعد همین خیل وای میکند محافظت میکند شاید یک تبسم باشد یکی خاموشی هم میشه میگه که
гардон байрон ҳамон чизро сипари будмон. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат сардори даста. Кӣ ҷавоб мегӯяд? ба ин савол ман худам посух мегӯям. марҳамат. мо фикри дастаро ба инобат гирифта ба хулосае омадем ки шояд ин табассум бошад. табассум аст. ханда. табассум. лабханд. як Лабханд. лабханди зебо метавонад ки ҳамчун як шамшер бошад ки ба қалби як кас кора кунад, хуб. таъсир расонад. инчунин метавонад ки як сипар бошад. як сипар бошад ки дар ҳолате ки ба сари ӯ аз шамшери дигарон ҳифз кунад. бале бале аз шамшери дигарон ҳифз кунад. хуб. яъне ин инҷо гап дар бораи ханда меравад. ба назари шумо мо ин ҷавоби шуморо ин қабул кунем? шояд ки хомӯшӣ ҳам бошад. хуб, яъне ки дар охирин лаҳзаҳо шумо фикртонро дигар карден? марҳамат сардори даста. кадом андешаро пешниҳод мекунед ки қабул кунем? нигоҳ хуб. муҳтарам роҳи пешниҳодам ҳаст таъдари ҷошам пешниҳод. мо гирия ханда хомӯшӣ нигоҳ инҷа шояд дар байни ин вариантаи мо ҷавоби дуруст бошад. биёд ҳар се варианта пешниҳод кунед. майлаш ҳар се варианта пешниҳод кунед. марҳамат. чӣ вариантҳо доред? гирия ханда нигоҳ. хуб, ин боз зиёд шуд. пешниҳодҳо зиёд шуданд. яктаро бояд интихоб кунед. ин табассум аст. табассум аст ин. бале. хуб, дигар агар иваз карданӣ набошед ман ҷавоба қабул кунам. дигар иваз намекунем. иваз намекунед дигар. бисёр афсӯс ки дигар иваз намекунед. вагарна бояд онро бо гирия иваз мекардед. гирияро гуфтанд ки ҳам сипар ҳам шамшери зан аст. яъне бо гирия ӯ метавонад ки дилхоҳ корро анҷом бидиҳад. метавонад бо гирия метавонад дили шуморо об кунад. бо гирия метавонад раҳми шуморо биёрад. хуб, бо гирия метавонад боз кадом як амалҳои дигарро иҷро кунад. ба ҳар сурат ин андешаи ҷорҷ байрон аст ва ин метавонад ба андешаи мо ва шуморо ине ки мувофиқат накунад ё монанд набошад. саволи рақами 6. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 1980 гулпарварон як намуди нави гули лоларо фикр карданд ё кашф карданд ё ихтироъ карданд. хуб, ки бисёр ҷолиб буд ва барояш як номи аҷоибам гузоштанд. шумо фақат гӯед ки чӣ ном дошт ҳамин гул ки ба оташ вобаста буд? саволфаҳм аст. як борга такрор мекунем. соли 1980 гулпарварони шӯравӣ як намуди гули лоларо фикр карданд ва ном ҳам гузоштанд ба он ки номаш ба оташ иртибот дошт. хуб, чӣ ном дошт он гул? ин дафъа умедворам фаҳмо шуд. марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. 1980 охи оташ наздикӣ дора. оташ номша ба оташ наздикӣ дорад. оташгармӣ барои мисол равшанӣ. не ин як гули лола аст. месозанд ҳамихе номаш мегзоранд ки ба оташ наздик дорад. масалан номаш ба оташ наздик дорад. гулхан гулхан худай шамо гулхан оташа гулхан мегам. гулхан ба забони туркиш гулхан мешавад. не беш якум вариант гулхан бо дигар вариант бибинем. фикр кунам гулхан.
با چی؟ آتش چی کرد اون گل نزدیک دارن چی باشه آتش نزدیک اقلی میشه برای سوال فکر کنم فکری کرد گلخانه این کم تایید مرکزی ختم میکنه و آتش نزدیکی دارن آتش الان میگه چی الان میگه گرمی آتش نزدیک باشه اقلی باشه چی اقلی خیلی مونس як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марамат сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад? با این سوال از گروه ما اکابیر جواب میتین марамат акобир. محترم روی ما از این گروه فکر کرده با خلاص آمدیم که گله که سال 1980 پیشنهاد کرده ان چخلی که گفته با آتش شباهت دارد шабоҳат که این нагуфтем. نزدیکی دارد این ҳамон ном ба оташ иртибот дошт. номи ҳамон гул. بنابر سبب ارتباط داشتنش ما فکر کردیم که این گلخان باشه гулхан ном дорад ин. بله хуб, чаро гулхан? چه خواهد میدن در ادبیات های تاجیکی ما همون яъне фикр همچون мекунед ки ина گلخان гулпарварони тоҷик фикр карда буданд, не? мо гуфтем ки гулпарварони шӯравӣ, аммо шумо фикр мекунед ки ина гулпарварони тоҷик фикр карданд, не? ва онро ном гузоштанд شاید هم خیلی باشه гулхан. بله хуб, иҷоба қабул мекунем. дар ҳол мегӯем ки ҷавоби дуруст нест. чӣ ҳодисаҳо буд соли 80 дар кишвари шӯроҳо? соли 80 чӣ ҳодисаи бисёр чӣ рӯйдоди бисёр муҳим буд дар СССР? кӣ медонад? ки ба 22 иртибот дошт. тобистон 22-ум. зимистонаи 22-умша шумо чанд сол пештар тамошо карде, не? дар Сочи. а тобистонаи 22-умаш кай буд? чӣ буд? ягон олимпиада ягон не, олимпиада буд охир. олимпиада буд. ба оташ иртибот дошт. чӣ ном дошта метавонад ин гули лола? оташи? оташи олимпӣ охир. آتش عالی ҳамон сол олимпиада буд. олимпиадаи соли 80 ин рӯйдоди бисёр муҳими ҳамон сол буд. ҳамон олимпиадае ки баъзе кишварҳо бойкот эълон карданд, наомаданд. хуб, ва ин гул ном дошт оташи олимпӣ. тамом. саволи рақами 4 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. он як образи адабие аст ки онро як нависандаи инглис офаридааст. прототипи ӯ жозеф белл ҳамхидмати нависанда аст ки дар дармонгоҳи подшоҳӣ кор мекард ва маҳорати аз хурдтарин ҷузъиёт баён кардани хислат, дониш ва саргузашти одамонро дошт. дар кишварҳои мухталиф даҳҳо ҷамъият, музей ва ёдгориҳои ба ӯ бахшидашуда мавҷуд аст. мухлисон ба ӯ мактуб менависанд. нависандагон идомаи саргузашти ӯро эҷод мекунанд ва китоби рекордҳои Гиннесо нафарро қаҳрамони адабии зиёд дарборааш филм сабз шуда меномад. гап сари кадом қаҳрамон меравад? марамат, як дақиқа вақт доред ки фикр кунед. روی ما به مهلت جواب میتیم. марамат сардори даста ки ҷавоб медиҳад? با این سوال از اعضای دسته ما نور بختیوار جواب میتین марамат бахтиёр. ҷаноби ровӣ мо ба ин савол як ҷавоб дорем. ин ҳам бошад ҳамон нависандае ки шумо гуфтен. ин нависанда артур конан дойл мебошад ва асари эҷодкардии ӯ дар бораи ин персонаж, яъне ҳамчун детектив меган ӯро, яъне ки Шерлок Холмс мебошад ки ҳамроҳи дӯсташ доктор Ватсон. хуб, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. метавон ҳамин асари артур конан дойл Шерлок Холмс аст.
саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар охири асри 19 дар яке аз мағозаҳои машҳури ҳамон вақтаи Москав, Мюр ва Мейрилиз, як ҳуҷраи махсусе буд ки он ҷо рӯшноии табиӣ тамоман ворид намешуд. яъне баъзе чароғҳо сунъӣ ба кор дароварда мешуданд, аммо рӯшноии табиӣ он ҷо тамоман ворид намешуд. як гурӯҳи харидорон баъди харидани ҳамон мол як муддат ба он ҷо ворид мешуданд. шумо гӯед ки кадом гурӯҳи харидорон, киҳо, чӣ мехариданд ва чаро ба ин хонаи нимторик ба қавле ки рӯшании табиӣ он ҷо тамоман ворид намешуд дохил мешуданд. як дақиқа вақт дорем. марҳамат, фикр кунед. суратгиракие ки мегирифтанд оғо лентаи буданд. вақте ки дар як хонаҳои торик мегирифтанд, бояд рӯшноии табиӣ онҷо намедиромад. вақте ки медиромад сурат вайрон мешуд. дар мағоза як қисми мағоза барои мисол ҷои суратгирӣ фарз кардем ки шояд як ҳуҷра як қисми аҳолӣ да ягон чизи интересна ё ки мехарам ё ягон қаҳрамоно каде ха ин як вариант. дуюм вариант бо чӣ шуда метавонад? гирон карда мешуд, аммо рӯшноие ки аз офтоб кадом қабилаи одам чӣ мехариданд? чӣ мехариданд? عکس خود رو مثلا сахан атрофӣ намеравад. дар мавзӯъ мақсад дар бораи чӣ сухан меравад? чӣ мефурӯханд дар ҳамин нимторик ҷо? ин кадом мағоза бошад пурсидам чӣ хеле мағоза мағозаҳои номша гуфтам. асри 19 боша ҳамин вай аст. дар охири асри не як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, кӣ ба савол ҷавоб мегӯяд? ба ин савол аз гурӯҳи мо олимшо посух медиҳад. марҳамат. робии муҳтарам, ҷо хулосаи мо ба як фикр омадем, ба як хулосае омадем ки шояд дар охири ҳамин асри 19 ки дар ин мағозаи шаҳри Москав ки гуфтем, дар ин ҷо яъне ки суратгирхонаҳо яъне ки мавҷуд буданд ки хонаҳои махсус барои гирифтани аксҳо ва дар он ҷо бояд чуноне ки ба мо маълум аст, маълумот дорем, бояд ба он ҷо рӯшноии табиӣ надорояд. вақте ки рӯшноии табиӣ медарояд, сифати ҳамон расмро аз ҳамон лентаҳо дур мекунад ва расм бесифат мебарояд. шояд ҳамин як гурӯҳи одамони чизҳои ҷолиба дар ҳамон ҷо во мехӯрданд ва бо ҳамон чиз сурат мегирифтанд. шояд ҳамин шуда тавонад. хуб, боз инҷа як чизи дигар ки ин кадом намуди мағоза бошад агар камтар равшанӣ меандохтен? мисли мағозаи мисли универмаг, ҳама чӣ он ҷо буд. универмаг ҳама чӣ он ҷо буд. ҳама чиза ёфтан мумкин буд. мумкин универмаг ки бошад инҷа ягон чизои либос дар ҳамин ягон қисми ҳамин мағоза ягон чизои таърихӣ ҳам ки буданд, шояд ягон музей гӯем, ягон қисми музей ягон чизое ки нодир буданд, ҳамон шахсиятҳо меомадананд бо ҳамин чизои нодир. яъне муҳиме ки шумо фикр мекунед ки ин ҳуҷра ки рӯшании табиӣ ворид намешуд барои чоп кардани суратҳо буд. бале ҳамин хел? бале ташаккур мегӯям, ман шуморо дуруст фаҳмидам. як замон воқеан ҳам ҳамин гуна барои чоп кардани суратҳои ҳуҷраи торик дар кор буд. хуб, вале бояд гӯям ки ин ҷавоби дуруст нест. як чиро мехариданд. агар ман гӯям ки занҳо он ҷо ворид мешуданд, шумо чӣ пешниҳод доштем? шояд тилло бошад барои на тилло. на. хуб, ман ҷавоби дурустро пешниҳод мекунам. ин ҳуҷра ки торик буд ва он ҷо рӯшноии табиӣ намеафтид ва баъзан чароғҳои сунъӣ фаъол мешуданд, ин хона барои санҷидани либосҳо барои шабнишиниҳо барои занҳо буд. занҳо онро мепӯшиданд, ба ин хона ворид мешуданд ва медиданд ки дар шабнишиниҳо ҳамон либос чӣ хел ҷилва мекунад, яъне ки чӣ хел ҷило медиҳад. яъне фақат ба хотири фаҳмидани ҳамин чиз. тамом.
саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. инҷо мо як андешаи Питер Устиновро баротон пешниҳод мекунем. ин нафар то соли 2004 зиндагӣ карданд. актёри бритониёӣ, актёри театр ва синамо, режиссёр, драматург ҳам буд, сценаранавис, нависанда, хуб ва ровии радио ва телевизион, продюсер низ ҳамчунин. хулоса як нафар эҷодкор. хуб ҳамин нафар як андешаи бисёр ҷолибро пешниҳод кардааст. ӯ гуфтааст ки ҳамон ҳолат дар дарсҳои мусиқӣ, дар машғулиятҳои мусиқӣ, дар барномаҳои консертӣ як чизи муқаррарӣ ва ҳатто зарур ҳам ҳаст, ки барои шумо имкон медиҳад ки ба умқи ҳамон намедонам наво ва садо ва оҳанг ворид шавед. барои мисол ӯ гуфтааст ки дар дарсҳои математика ва забони лотинӣ он корро кардан ин натиҷаи болоиро намедиҳад. яъне дар дарсҳои математика ва забони лотинӣ беҳтар аст ин корро накунанд. аммо ӯ суруду мусиқӣ ва оҳангро ба мисол овардааст ки он ҷо ин чиз ҳатто ба кас кӯмак ҳам мекунад барои ворид шудан ба умқи ҳамон мусиқӣ ва наво ва суруд ва тарона ва оҳанг. ӯ чиро дар назар дорад ки дар дарсҳои масалан математика ин чиро тавсия намедиҳанд ва мегӯянд натиҷа намедиҳад. савол фаҳмост? маромад як дақиқа вақт фикр кунед. من پیشنهاد آرامی است. شما چی بود میگید؟ مثال درس متماتیک درسی است که بحث مناظره است، کار مسئله است. یک حالت اونجا چی حالت شده میتونه؟ نیرو نه میگه که برای برداشت مشغولیت آدم باید دقت جلب کنه. اما اولین کاری که میکنه نماینده یکی کار داره مثلا متماتیک زبان لاتینی کار نمیتونه بحث میشه اونجا خوش آرامی مثال نه قرصک باش چی باشد برای آوازی در همون متماتیک شاید یکم مثلا چی اون سیستم موسیقی رو میپرسیدشون نه تو نرفتن در як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста ки ҷавоб медиҳад? ما این آرامی پیشنهاد کردیم از دسته به خلاصه که آرامی یعنی این آرامی است. خاموشی که مثال در درس‌های متماتیکا نمیشود با آرامی گذراندن، باید بحث مناظره ها و دیگر حالت ها باشد. вале дар шунидани суруду мусиқӣ оромӣ ҳатмӣ аст, не? آرامی وقتی که باشد انسان از همون موسیقی حلاوت ببرد. шумо хеле наздик омадед ба ҷавоби дуруст. хеле наздик омадед. ин ба як амал вобаста аст. амал شاید قرصک باشد. қарсак ҳастӣ, намехел? хуб, иҷоба қабул кунем. хомӯшӣ ё қарсак? ё аввал хомӯшӣ ва баъд қарсак? баъди анҷоми оҳанг, не? وقتی که این با عمق وی رفتن این آرامی وی باشد. оромӣ бояд бошад. хуб, این که خاموشی آرامی ин аллакай беамалӣ аст, не? ягон амал намекунанд, хомӯш меистанд. беамалӣ, не? به حرکت аммо ин ҷо гап дар бораи кадом як амал рафта истодааст. кадом як амал рафта истодааст. عمل رفته است. چه به حرکت؟ شاید قرص عمل باشد این قرصک می شود. қарсак аст ин. همین آرامی یعنی یک عمل می شود که انسان اجرا میکند. آرام ин ҳеҷ амала иҷро намекунад, не ором аст, ягон амала иҷро намекунад. аммо он чи ки мо дар назар дорем як амала иҷро мекунад. як амал аст. ҳамон амала иҷро мекунад. همین قرصک شد. қарсак аст. хуб, бачаҳо, همین قرصک قبول کنید. қарсака қабул мекунем. хуб, бояд гӯям ки ин ҷавоби дуруст нест. тасаввур кунед ки як мусиқӣ бисёр ба дилатон наздик, роҳатбор, ором. шумо чӣ кор мекунед амро гӯш карда?
худро ба ҳамин роҳаткурсӣ мепартоен ва чӣ кор мекунен? خب میکنن чашмонатонам мепӯшен, ана баъд роҳат мекунен, ба умқи ин чиз ворид мешен. ҳамин Петер Устинов низ пӯшидани чашмонро дар назар дошт. пӯшидани чашмон. ва гуфт ки дар дарси математика намешавад чашморо пӯшид, аммо вақте ки оҳангу суруду наво аст, шумо чашморо мепӯшен, ҳаловати бештар мегирен, дарки бештар мекунен. хуб, ҳар сурат андешае ки фикр мекунам ҷолиб аст ва табиист ки аз чеҳраотон фаҳмидам ки шумо ба он андеша розӣ нестен ва ба ин ҳуқуқ дорен. саволи рақами 7. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ҳалима назарова навиштааст аз шаҳри хуҷанд. то нимаи асри 19 то замоне ки ҳамун протезҳои керамикӣ пайдо нашуда буданд, хуб барои протезини дандонҳои сунъӣ аз як гурӯҳи одамон истифода мебурданд. аз кадом гурӯҳи одамон? то замони пайдоиши протези керамикӣ ё дандонҳои сунъӣ барои сохтани ҳамин гуна протезҳо, дандонҳои сунъӣ аз дандони як гурӯҳи одамон истифода мебурданд. кадом гурӯҳи одамон? савол фаҳмост? як дақиқа вақт фикр кунед. ягон нави одамое бошанд ки ҷиноятҳои хеле вазин мекарданд. то асри 19 вақте ки ин протезия пайдо нашуда буд, бас кадом намуди одамҳо истифода мекарданд барои қолаб гирифтани ҳамон Колаб не, дандон, то протези то табииша мегирифтанд. Табиӣ ай кадом намуди одамо мегирифтанд. ин хеле як шояд хандавар бошад, шахсои мурдаи мумкин дандон. хай хоб чӣ пеш Бо шуд? ин як вариант, бо варианти бо чиш наметавонад. ям наметавонад. мумкин ки ҳам ҷинояткорое ки масалан ҷиноятҳои вазин караган мумкин дандонаи ора кунад. ҳози барои хеле хонум равандагӣ мумкин нест. мумкин пеш буд охир то як дақиқа вақти шумо сипарӣ мешавад. марҳамат. бисёр саволи ҷолиб. аз кадом гурӯҳи одамҳо дандон гирифта дар кор буд дар ҳамин давра? пешниҳод шудааст ки инҷа шояд ки одамҳои фавтида бошад. дар куҷо? дар вақти масалан чӣ? ки яъне оно дандонашон бисёр хубу дурусту соз аст, вале худашон дар вақти чӣ ба ҳалокат расиданд? садамаҳои нақлиётӣ шояд ҳалок шуда. ва боз чиҳо? марг. боз кадом гурӯҳ? дар куҷо? масалан мешавад ки дар беморхона дафо боз дар кардагар. куҷо? шояд дар зиндон бошад. муҳорибаҳо чӣ? ҷангҳо? воқеан метавонад шуда ки дар ҷангҳо воқеан ҳам ин ҷавоби дуруст буд. яъне Бале. аз дандонҳои сарбозоне ки дар ҷанг ба ҳалокат расида буданд. ҷавоб дуруст аст.
саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ба савол бохирам бисёр ҷолиб аст гап дар бораи як ҳолати бисёр аҷоиб меравад. хуб шумо фикр кунед ки бо кадом мақсади ғайри гастрономӣ масалан низомиёни рим дар гузашта як чанд мурғи зиндаро ҳамроҳи нерӯҳо гирифта мегаштанд. бо кадом мақсади ғайри гастрономӣ нерӯҳои рим якчанд мурғро ҳамроҳ гирифта мегаштанд. бо кадом мақсад? марҳамат, як дақиқа вақт дорен, фикр кунед. не ин мақсаде бо кадом мақсад якчанд зукуми парранда шуда буд ку бо ғайри гастрономӣ. агар ҳолате ки мерастем ки баристам ҳамун мурғо аз зукуми парранда мурғо мемурданд, онҷа ҷои хатарнок буд, мақсад ки онҷаро тарк не мумкин амсо як варианти дига барои зукуми паррандаро тешкилӣ гуфтанд ки якчанд мурғ агар чанд тешки мурд дар он давра зукуми парранда набуд. дар баҳри рими қадим аст инҷа. рими қадим бале. бо кадом мақсади дигар вай мешавад? غیر گسترونومی نیروی گسترین мефаҳмидам мурғу шабова масалан хобшон бурдам бале, барои бедор кардан мурғҳо садо мекунанд, саҳар субҳ шудана вай мекунанд. бале, барои аз хоб бедор кардан. шояд ки барои ин мақсад фарқ надорад. охира гап дар сари вай вақте ки саҳар мешад як дақиқа вақт сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад? хуб, оиди масъалаи саволе ки пешниҳод шуд, посухҳо мухталиф ҳастанд, лекин мо аъзои даста ба як хулоса омадем ки шояд ки ин мурғҳо барои ҳушёр нигоҳ доштани ҳамун сарбозон истифода карда шавад, ё ин ки дуюм вариант ҳам аст, барои хабар расонидан аз душман бошад. яъне мурғҳо ҳами хеле истеъдод доранд ки душман наздик биёяд, оно хабар медиҳанд. аскарону афсарон бедор шавед, душман меояд. не садо, бо садои бо ҳамуно. садояшон. бале. шумо субҳа дар назар доред? субҳ барвақт ине ки оно мардума бедор мекунанд, ҳамин чиро дар назар доред? ин ҳам шуда метавонад, лекин шояд ки аз омадани ягон душман хабар аз расонанд. омадани душман хабар менасонданд бо садояшон. бетоқат мешуданд дар ҳам ҳолати оромишон. дар ҳолате ки душман вақте ки мурғҳо аз куҷо медонистанд ки душман меояд ё ки аскарони ҳамун римӣ ҳамунҷо гашта истоданд? вақте ки ҳама дар ҳолати оромӣ аст, онҳо ороманд. вақте яъне мурғҳо ин чиро мефаҳманд, ором меистанд, яъне ки онҳо безобита мешаванд. безобита мешаванд. бале. хуб, ин ҷавоби дуруст нест. шумо филми сафари ҳавоиро тамошо кардед? тамошо кардед? ва як нақш аст онҷо, Алодин Абдуллоев бозидааст. нақши ки аст? нақши як фолбин аст, не? як табиби, амигуна як табиб аст. ва дар гузашта бо ҳамин мурғ, яъне ки аз ин чиз ҳатто нерӯҳо, ҳатто ҳамон аскарону афсарони римӣ низ бо баъзе мақсадҳои масалан фолбиниву муайян кардани баъзе ҳолатҳо истифода мебурданд. яъне мақсади ғайри гастрономӣ ба ин маъне ки ин мурғҳоро шӯрбо карда намехӯрданд, оно ба ҳамин мақсад истифода мебурданд. ва ман барои чӣ филма барои шумо мисол овардам ки ҳамин чиза баъзеҳо масалан дар филмҳо дар ин чизам дидан мумкин аст ки истифода мебурданд бо ҳамин мақсад. хуб, ҳар сурат ё бо мақсадҳои наздик ба ҳамин чиз. умедворам ки саволҳо ҷолиб буданд. ташаккур ба муаллифони саволҳо. интизори саволҳои ҷолиби шумо ҳастем. почтаи моро шумо дар экранҳои худ мебинед ва умедворам ки ин ҳафта низ саволҳои ҷолибро барои мо мефиристед. хуб, ташаккур мегӯям барои дӯстони мо аз тими меҳвар
ташаккур мегӯям барои шумо бинандаои азиз. муваффақият, сеҳатӣ ва хушбахтиро барои ҳар кадоми шумо орзу дорам. Субҳон Ҷалилов будам, анҷоми Интеллект шоу. То суҳбати дигар.